Ассалому алейкум, دوستان عزیز. خوش آمدید به کانال ما. دوستان عزیزی ما انا کسانی که ждать кадасте ки кай ширкатҳои меша атоми дар тоҷикистон кавакак дига монтоқат кунем ана чаро гуфтам бо вохӯрияй охирон нами чӣ мондагая заключительный серияш мондагая да насиб боша ба наздикӣ кушодашавӣ мешава ҳама каса бо иштирок мекунем касоне ки айҳоз мехоҳед дар командаи мо кор кунем дар командаи мо кор карданда шумо чӣ бурд мекунем омӯзиши бепул то ойлик бировардана ёрдамтон мекунем мефаҳмонемтон корқатӣ доставкаи продуксия бепул ҳамаш барои шумо шароитро фароҳам мекунем ай шумо чӣ мерава дар 6 моҳ як бор 1800 рубли ё 180 сум ягон чӣ харидан барои хонатон зубная паста ай на щётка чизеш монда дар кор боша ва кора омӯхтан тамом дига ҳечи дар кор нест ин беҳтарин ширката имкониятҳои беҳад хуб дора агар шумо бовар накунед просто гугл да бизанед какая зарплата в корейской компании атоми ва ойликора мебинед занака ки пеши мо омада буд гуфт ки ман 40,000 евро ойлик мегирам гуфт шуй ман англичанай ман пул да ниёз надорум 40,000 гуфт чизе нест ки дар кор набоша барои ҳамин дӯстои азиз пулои калон дар ширкати атомия рақамҳои рӯи экран бинависем ман шумода ҷавоб медам оиди кор ҳамкорӣ мекунем субҳ хайр дӯстони азиз нашод ангур гуфтем ки ягон каса бите бихӯра и ангуре ки ҳу вино мекунан ку амтари ангурай нек мехӯрам баъзеҳо неки чиқа берун дамо ангури ба маззаи ширинак доштем ҳамсояра гуфтем бурдан мебурдагиш гаш ин монд ҳамахе иш на памят барои чимчуқо ягон чи чимчуқорам бихӯрам саҳриё меомам ва чимчуқо дамҷа анамҷа ангура саҳар қади замин ҷунбид бедор шудам кашчи меқошта боша ана духтарако ҳаматон дамирунде чӣ кунен ҳами вайда ҳамин ашёти бор мепурсен ку апа хусият креми барои рӯи доғ дар кора интим гел ё ки хемохем ватсапи худмон бинависен нашёд доставка нависа як кас ёвон дорен доставка дорем шумо пул шада карта мегзаронед чизе дар корайтона ман ба такси роӣ мекунам ауҷо ягон кас мегира анам хале доставка мо дорем ки ҳамҷо ягон кас мегира саксо духтарако чизи дар кора баъд ман дар таги ҳамин видео ссилкаи телеграма мемонам дар оҷо ҳама борои наличи ҳастай метавонед будроен заказ кардан гирен тамошобинои азиз ирӯз ма куҷо рафтем борои шаҳнузаро овардам баъдан мо магазини релакс рафтем баъди ҳамкорум тамошо рафтем ки бо чанчи хаridем нигоҳ кунед аиҷа хеле чизои фасон асобинаем хеле чизо омада дар кор буд барои қошуқмонак хеле нек ман уже я дината харида будам я магазини хонаи ман дар иҷа 65 сум дар оҷа 129 сум буд 30 сум буд анам қадар баъд бо ман чӣ бояд мегирифтем шакаргира ва гуфта будем ки ҳама чизро оста нав мекунем да шакаргиракҳои фасон мефоридаг ма бигирам ана иҷара просто ака гуфтам папучи омадам биям пластмассиёрам я видео кунам ки шуморам тамошо кунед ҳамин назар ба дигар ҷо ҳамҷа на самом деле духтаро борош арзонтарай да баъд выбори бисёр айда иҷа беҳад интихоб беҳад зиёдай да ҳама чи пластикадам чизи фасондам чизи нархи нормалидам любой чи да мисол интихоб ҳаст ман чӣ гирифтам наиҷа ира барои шумо видео кардам ки бинем чӣ хел нархош хушрӯ худаш хушрӯ фасон мекунад дальше духтаро ана ё маҳбуб шуд гуфтам хаҳоли пул дошай ба ҳам мегирем айё беҳад хушрӯёам аки хияр киёшта мехӯрам сиёҳуш сафедаш
таки чизо хай қаростима дуста медорум зарда ана خلاصه دخترام چیزای در کاری من گرفتم در تاکسی 6 تومن گشنگی در تاکسی سالاد خوردستم به نان برای که این روز من завтрак обед накадам вообще دوستای عزیز ما گرفتیم نباری کورچه‌ها یا نویگاری در کухне ما نباری کورچه‌ها سحر کارمون رفتیم دیگه نقص گیریم گفتم کامپلکت هم وقت میگفتم که کухне شب همه چیزای حلال کامپلکت میگیرم دیگه ما خود بزرگم میکنیم دیگه اومهس نمیویم بعد دوچین که زنگ زدم گفتم که دیگه اومهس دکجوه من در کارمون است ریلکس بری ریلکس رفتیم نرخ خیلی گرم و یه сковородка گرفتیم ما دال شیشه باید تا نبار کورچه را گرفتیم گفتیم که 10 تا کورچه هر خیلی نشود همه چیزای کهنه را استا коробка کرده подвал روی کردیم خلاصه ایرا ناو کردیم дальше ҳозир дӯстон мо фикр дорем ки чӣ мо дар ҷа кор кунем нимақадр ҷои кория дар ҷа бо ҳоли микроволновка дар рӯи ҷа монагия ҷа дар чи об ҷӯш кунак ҷое ки реза кунем хали ҷо нест вообще баъд чӣ духтаро ман гуфтам ки ин вақте ки ҳамира сохта мемеша инам кафел занак нафта ҳамеша монда чи дар кор ё дар кор нафта иҷа абоя о мепара ана одамое ки анам хали чи қумбоқақи баланда истифода барен мара биги чико мекуне ки оби ин намепара ай ман ячи мешум овужин ми ҳама ҷода мепара гуфтум ви ини бехушубда невыгоднабда да ира пастакш сура ки о амдуруи амҷада места хулоса мо мегим файротш кунем бо нихе давомша бисозем ай ис духтаро ай ис нанигоҳ кунем ай ис давом сохтан вариант надора барои ки уже конечни халаде никар неки ай ус давом сохтан вариант ҳаст шумо чӣ мегӯед амига хай хулоса дӯсто ҳозир шудем қадар навигарӣ нишонтон додум ира часпондан вай баъд рамунали мега рамунали набуд ку ира мо гирифта будем дам кор буд грузия мерафт меомад ку анам вақт гирифта будем ва мега ки охи амира вайша напурсидем ки ҳамон амуд декпек мешада болош монда ё не ман гуфтам ҳам вақт пурсида будам универсал не ҳама чӣ монда мешава устошам омада гуфта ҳама чӣ мешава беғарз ай чӣ беғарз ай алюмин ҳама чӣ мешава сенсорни ака ман просто ира қатъи ҳами чизиш гирифтам да чӣ ба инам ё қанафурдистамо подписчику бо дӯстои наздикам кадигав задам гуфтам ё не то бо я пурра нафурдан ма немиси розетку безед мекунам як ваза монда будум ахмаранги таҷикелин меон вазаҳои ман нестан дӯсто чӯ баш мо намеша ушкуфакш маълумат бу медонам ҳастане ки пайш мемона хуб нехай монда хулоса намхед дӯстои азиз навигарӣ фақат дар иҷа чӣ шуда ира ман харидам дадаш чӣ харидаяк дадаш чита дада корай дадаш чӣ харидая дӯстои азиз барои дилафроз ки тхампаза ман гуфтам рамунали ҳамида кия мепаза вай мечаспа ин видео мега ман дар тикток дидам и зурай мека чанд сол кардӣ махдум ранги дил мепухтамуд бугу хулоса намхел тамом ай високи киёр ай дай таклай шиви пиша бате ҷамъ ин пишаи хмо метарсаи вай иқахшувай рамонали ихсрубда
ай мураб این میترسم یه پرتو یه پرتو جنگ شوا جنگ خیا بر جنگ شوا نه که جنگ را دیدن او سو پرتو خو ویدیو کنی جنگ نه نه میزنه دیگه دوستای عزیز نخواد که نمبر 2 ما گفتم شما را که باید همه چی استاد اینجا ناو شوا ای پیولا سرکده تو ویلکا قوشق نخواد که نمبر 2 اینه ایرا ما خریدم نکی همون ریلکس دوستا ما اینه ای цвеча دیدم در اونجا ها گفتم ما الامی نکی цвети і خیلی چه додаємо. Да, столі мой خیلی цвети стол ми безумно. Намак монак. От фирмы Relax я с чансом. И наклейкадор шакара чия намак? Зира, да сар дастахон зира. خیلی приправа да сар дастахон. ها واسه اینم قناگری نمیدونم کی بخورده باشه کورتکا پوشی سرش دوستای عزیز آدمو رفته استیان بیرون